Ассалому алейкум тамошобинони гироми қадр. Нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳатро манзур медорем, то ин ки шумо бо фаъолияти милитсияи суғд шинос шавед. Қонуншиканӣ ҳамеша чун падидаи номатлуби халалдоркунандаи муносибатҳои ҷамъиятӣ паёмати нухуб дорад. Аз ин лиҳоз ҳар яки моро зарур аст меъёрҳои муқарраршудаи қонунҳои амалкунандаро риоя намоем. мегузарем ба тафсилоти гузоришҳои барнома. Амалиёти муваффақонаи оперативӣ ба кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Гулистон имкон дод зиёда аз 20 килограмм воситаи нашадор мусодира намоянд. гумонбаршуда нақша дошт ин миқдор воситаи нашадорро ба хориҷа интиқол диҳад. роҳандозии муваффақонаи маҷмӯи чорабиниҳои ғайриошкораи оперативӣ имкон дод кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Гулистон ҳаракатҳои пардапӯшонаи нашаҷаллобӣ ва чеҳраи паҳнкунандаи мухаддарот шаҳрванд Абдуназаров Бобохоҷа Бобоназарович соли таваллудаш 1970 истиқоматкунандаи шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлонро ошкор намоянд. коркарди ахбороти моҳияти оперативӣ дошта бо мусодираи 17 килои 34,5 грамм воситаи нашадори намуди ҳашиш, 2 килои 28,5 грамм афюн ва 1 килои 16,3 грамм мухаддароти сахттаъсири героин ки вазни умумии он 20 килои 79,3 граммро ташкил медиҳад, натиҷаи ин амалиёти бобарор мебошад ки хати ҷуғрофияш аз вилояти Хатлон оғоз ёфта ба шаҳри Душанбе ва то ноҳияи Спитамени вилояти Суғд мерасад. шахси дар содир намудани ҷинояти мазкур гумонбар Бобохоҷа Абдуназаров ҳамчун интиқолдиҳанда мавқеъ дошта муайян кардани сарчашмаи паҳнкунанда ва дигар ҳаммаслакони ӯ нақшаи навбатии чорабиниҳо вобаста ба ин ҷинояти муқобили ҳаёту саломатӣ мебошад. вақте ки мардуми Афғонистон моро ба локатсия партан ки бор дар шоҳрои 259 километри Хуҷанд Душанбе Судагӣ аст, рафта гирифтем оварда дар маслиҳат ихел буд ки бояд мо он борамон дар ҷумҳурии Ӯзбекистон интиқол медодем. аяму интиқол додагӣ мо аз ҳар як килош $1000 мегирифтем. дар ҳудуди ноҳияи Спитамен ҷиҳати ба соҳибияти каси дигар додан гумонбаршуда Абдуназаров дар мавзеи ноаён 20 адад бастаҳои дорои воситаи нашадорро пинҳон карда бо интиқоли нишону суроға тавассути шабакаи иҷтимоӣ ба истилоҳ закладка ҳаммаслакони сарпарасташро огоҳ намудааст ки ӯҳдадориаш иҷро гардид. аммо ҳама ҳаракатҳои ҷиноятӣ дар шароити идорашавандаи оперативӣ сурат гирифта бо тасдиқ ёфтани далели муомилоти ғайриқонунии воситаи нашадор гумонбаршуда ғофилгир карда шуд. вазифаи аслии ман интиқол додани маводи мухаддир буд. оқибати ҳамин кора фикр накарда кардам. оқибаташ ҳамин дастгир шудам. ҳаминҷа пушаймонам, кирдорам пушаймонам. паҳнкунандагони воситаи нашадор омилони асосии авҷдиҳандаи нашамандӣ ва интихоби зиндагии носолим дар байни ҷавонон мебошанд. пешгирӣ аз чунин ҳолати изтиробангез самти афзалиятнок дар фаъолияти милитсия буда натиҷаи он эмин мондани шаҳрвандон аз бемории нашамандӣ ва ҳифзи саломатии ҷомеа мебошад. бо оғоз намудани парвандаи ҷиноятӣ тибқи талаботи қисми 4 моддаи 200 кодекси ҷиноятӣ милитсияи шаҳри Гулистон дар самти муайянсозии сарчашмаи паҳнкунанда ва ҳаммаслакони гумонбаршуда Бобохоҷа Абдуназаров корбарӣ дорад. муноқишаи гурӯҳии ҷавонон дар шаҳри Хуҷанд ба содир гардидани ҷинояти авбошӣ ва қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ анҷомид. дар иртибот ба ҳодисаи мазкур нисбати 6 нафар парвандаи ҷиноятӣ оғоз шудааст. саривақт ҳозир гардидани кормандони шӯъбачаи шаҳрии милитсияи соҳили рости шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд ба макони муноқиша имконият дод бо изи гарм ошкорёбии ҷинояти авбошӣ ва қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ таъмин ва содиркунандагонаш боздошт шаванд. санаи 10 август тахминан соатҳои 2 дар назди хобгоҳи рақами 44 маҳаллаи 31 шаҳри Хуҷанд муноқишаи гурӯҳӣ бо иштироки 6 нафар ҷавон шаҳрвандон Тағоев Авазбек Баҳодурович соли таваллудаш 2005 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Кабуд Сайфиддини ноҳияи 5 қаблан бо моддаи 237 кодекси ҷиноятӣ суд шудааст. Баҳруддинзода Исмоил соли таваллудаш 2007 сокини ҷамоати деҳоти Обурдони ноҳияи Мастчоҳ Холиқов Бахтовар Шукурович соли таваллудаш 2003 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Ваҳдати ноҳияи Деваштич дар ҳайати як гурӯҳ ва Бобоҷони Алиҷон
Абдуваҳобзода соли таваллудаш 2008, Содиқов Садриддин Саидмурсалович соли таваллудаш 2005 қаблан барои содир намудани ҷинояти дуздӣ суд шудааст. Маҳмадхоҷаев Муҳаммад Икромҷонович соли таваллудаш 2003 пештар бо ҷурми дуздӣ суд шудааст. дар ҳайати гурӯҳи муқобил аз ҳиссиёти авбошӣ байни ҳам муноқишаву занозанӣ карда дар баробари халалдор кардани тартиботи ҷамъиятӣ дар ҷараёни муноқиша аз тарафи иштирокчии ҳодиса Исмоил Баҳруддинзода ба самти занозанӣ санг партофта шудааст. Предмети сахт ба сари шаҳрванд Саидмурод Содиқов соли таваллудаш 1971 ки барои пешгирӣ аз муноқиша ҳозир гардида буд, зада ӯро аз пой меафтонад ки натиҷааш бардоштани ҷароҳати вазнин ба саломатӣ шудааст. тафтишоти пешакӣ муайян намуд ки баҳси хурди сарироҳӣ ба заду хурди гурӯҳӣ мубаддал шудааст. Исмоил Баҳриддинзода ҳангоми аз назди хобгоҳ гузаштан ба истиқоматкунандагони хобгоҳ Бобоҷони Алиҷон ва ҳамроҳони ӯ вохӯрда байнашон муноқиша сар мезанад. Аз сабаби нобаробарии қувва Баҳриддинзода ҷои ҳодисаро тарк намуда рафиқони худ Авазбек Тағоев ва Бахтовар Холиқовро даъват намудааст ки бо иштироки онҳо ҳодиса ранги дигар гирифт, яъне баҳси кӯчак ба заду хурди гурӯҳӣ мубаддал гашт. Авазбек яхте задам ки бобом Давида омад, синема Давид Авазбек қапид ки бобом Давида омад. Бобом Давида омад, анҷа бахча санг гирифт, хурон сари бобом бизад. Я одами диге задам ба муш тавтид рафт мехостам ки аё бартаги баё гирам се кас шокас абола у бача будам. Баса мегирам гуфтам нашуд уже санг партоӣ шуд ки саман гирифтам бурафтам ба ин тараф. Дурам ани ин тараф. шахсияти ҳама иштирокчиёни ҳодиса бо изи гар муайян онҳо дастгир ва ба шӯъбаи милитсия оварда шуда аз рӯи ҳодиса бо моддаи 237 кодекси ҷинояти авбошӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз ва чораи пешгирии ҳабси пешакӣ татбиқ шудааст. Исмоил Баҳриддинзода бар замми моддаи 237 кодекси ҷиноятӣ ҳамзамон бо моддаи 110 кодекси ҷиноятӣ барои қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ ба ҷавобгарӣ ҷалб гардид. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Ҷаббор Расулов низ ҷиноят ба муқобили ҳаёту саломатӣ бо оқибати марг ба қайд гирифта шуд. ҷанҷоли гурӯҳӣ дар заминаи нофаҳмӣ сурат гирифта, дар натиҷа як нафар ҷароҳати вазнин ба саломатӣ бардошта дар беморхона ба ҳалокат мерасад. айни ҳол нисбати 5 нафар иштирокчии ҳодиса парвандаи ҷиноятӣ оғоз шудааст. баъзан як рафтори ноҷо метавонад сарнавишти инсонро дигаргун созад. дар ноҳияи Ҷаббор Расулов муноқишаи гурӯҳии 6 нафар ба фоҷиа анҷомид. дар натиҷаи ин заду хурд як нафар иштирокчии ҳодиса Шаҳобиддин Ҳаидбоеви 43 сола истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Гулхонаи ноҳияи Ҷаббор Расулов ҷароҳати вазнин ба саломатӣ бардошта баъди якчанд рӯзи қарор доштан дар беморхона ба ҳалокат расид. санаи 8 август тахминан соатҳои 23:50 дар назди мағозаи озуқавории Дадоҷон воқеъ дар кӯчаи Рӯдакии деҳаи Баҳористони ноҳияи Ҷаббор Расулов ки ҳамчунин дар намуди пухтупазии кабоб, хӯриш ва фурӯши нӯшокиҳои спиртӣ хизматрасонӣ мекунад, байни шаҳрвандон Рустамов Абдулло Раҳимович соли таваллудаш 1998, Эргашев Умар Рустамович соли таваллудаш 2004, истиқоматкунандагони шаҳраки Меҳробод ва Исроил Раҳматов соли таваллудаш 1991, Бекназаров Бобур Соҳибназарович соли таваллудаш 1993, Ҳаидбоев Шаҳобиддин Займ Муродович соли таваллудаш 1983, Ҷабборов Шаҳзод Бурҳонович соли таваллудаш 1989 истиқоматкунандагони ҷамоати деҳоти Гулхонаи ноҳияи Ҷаббор Расулов аз ҳиссиёти авбошӣ барои навбати харидории маҳсулоти озуқаворӣ ҷанҷоли лафзӣ сар зада дар идома ба зӯрозмоии ҷисмонӣ ва латукуби якдигар меанҷомад. Заказ кардам, ақафон 5 та бача омаду ту намедароӣ ё баъди ман медароӣ гуфте. Ман гуфтам аку ман пулшит я мебиравам, гум не намебиравӣ. соли таваллуда чанд гуфт, сони қати ҷиянам як ба як мебиравӣ гуфт. ҳардуш чизе шуд ҳақорат кард якдигараша. баъд як гуфти як ба як мезанем гуфт. ин пешниҳоди кӣ буд як ба як гуфт? исроилӣ гуфти як ба як мезанем қату. вақте ки муноқиша авҷ мегирад бо пешниҳоди истироҳаткунандагони сархуш, онҳо макони дуртар аз ҷои ҳодисаро
ки ҳудуди заминҳои саҳроӣ мебошад барои зӯрозмоӣ интихоб мекунанд. ба ғайр аз зӯрозмоӣ ва латукуби ҷисмонӣ ҳамчунин олотҳое ба мисли чӯб ҳамчун предмети ҷароҳатрасонанда истифода шудааст. чунончи шаҳрванд Исроил Раҳматов аз дарахти бед шохеро шикаста бо истифода аз он Абдулло Рустамов ва Умар Эргашевро зада ҷароҳати ҷисмонӣ мерасонад. Эргашев бошад дар навбати худ бо мақсади расонидани ҷароҳати ҷисмонӣ иштирокчии дигари ҳодиса Шаҳобуддин Ҳаидбоевро бо мушт зада аз пой меафтонад. афтидан бо сар бо бардоштани зарари вазнин ба саломатӣ боис гашта оқибат ба марг анҷомид. و یک تشه موش خطی زدم یک تشه جبلیدگینه چپ خطی زدم و غلط جایش بود موش خطی کجاش بزدی؟ اینجا ҳама гуна ҷиноят ҷазои муқарраршуда дар назди қонун дорад. айни ҳол аз рӯи ҳодиса бо назардошти аломатҳои таркиби ҷиноятӣ дар моддаҳои 237 ва 110 кодекси ҷиноятӣ пешбинишуда парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардидааст. мусаллам аст ки ҳар кадоме аз иштирокчии ҳодиса вобаста ба кирдор ва амалу ҳаракатҳои қасдона ва ё аз беэҳтиётӣ содир намудаи худ назди қонун ҷавоб хоҳад гуфт. милитсияи шаҳри Конибодом содиршавии ҷиноятҳои дуздиро ба қайд ва боизи гарм ошкор намуд. муайян карда шуд ки дар якчанд ҳолати дуздиҳо нафарони ба тозагӣ дар асоси қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв ба озодӣ баромадагон одати бади худро такрор намуданд. дар шаҳри Хуҷанд низ ҳамин гуна шахси афв шуда дуздӣ содир намуда ба дасти милитсия афтод. кормандони оперативии шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Конибодом дар даҳаи аввали моҳи август дар натиҷаи гузарондани чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯи 5 далели дуздӣ бо боздошти 5 нафар содиркунандаро ошкор намуданд ки 4 нафар дастгир шуда қаблан бо ҷурми дуздӣ суд шуда ба тозагӣ дар асоси қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв ба озодӣ баромаданд. такрор намудани одати бад нишонаи ислоҳнопазирӣ мебошад ки боз онҳоро дастбаставу сархам намуд. шаҳрванд Турсунов Раҳматҷон Василхонович соли таваллудаш 1976 истиқоматкунандаи шаҳри Конибодом дар ҳолати мастӣ дар ҳудуди бозори марказии шаҳри Конибодом қарор дошта як адад дучархаи 1000 сомонӣ арзишдоштаро тасарруф кардааст. ё ин ки пеш судшуда Тошбулотов Акмал Олимович соли таваллудаш 1984 сокини ҷамоати деҳоти Лоҳутӣ аз дохили сандуқи хайриявии мазори деҳаи кӯчкаки ҷамоати деҳоти Ҳамробоев маблағҳои барои ободӣ ҷамъовариштаро тасарруф намудааст. ҳарду гумонбаршуда одати майзадагӣ дошта дар ҳолати мастӣ ҷиноят содир карданд. чанд маротиба суд шудагӣ? се маротиба. кадом модда окатӣ? Аҳа. се маротиба суд шудед. шумо барои чӣ овардан милисихонава? кирдори баръало қасдона ҳамчунин аз ҷониби шаҳрванд Пирназаров Ғайрат Эркинович соли таваллудаш 1993 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Лоҳутии шаҳри Конибодом содир шудааст. номбурда дар рӯзи равшан дар кӯчаи ҳавзи баланди шаҳри Конибодом бо мушоҳидаи беназорат будани воситаи нақлиёти тамғаи Мерседес Бенз вориди он гашта 6300 сомонӣ маблағи пулиро тасарруф кардааст. гумонбаршудаи дигар бо таҷрибаи якчанд каратаи дуздӣ шаҳрванд Бобоев Раҳим Рауфҷонович соли таваллудаш 1995 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти қалъаи калони шаҳри Истаравшан мебошад ки баъди нисбаташ татбиқ гардидани қонуни афв боз роҳи ҷиноятиро интихоб карда санаи 4 август дар дили шаб вориди мағозаи фурӯши оби нӯшокӣ ва маҳсулоти спиртии Градус воқеъ дар хиёбони марказии шаҳри Конибодом гашта дар баробари пули нақд нӯшокиҳои гуногунро низ тасарруф намуда ба соҳиби мулк зиёда аз 4000 сомонӣ зарар мерасонад. чӣ миқдор маблағи пуле гирифтед? вақти содир намудани ҷиноят шуморо ягон кас ҳамроҳӣ мекард? нафари дигар шаҳрванд Эсанов Комил Алиевич соли таваллудаш 1982 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Кӯҳандиёри шаҳри Конибодом мебошад ки дар ҳолати мастӣ дар ҳудуди бозори марказии шаҳри Конибодом як адад телефони фурӯшандаи тарбузро ки барои қувват гирифтан ба васлаки барқӣ пайваст буд тасарруф менамояд ва бори аввал аст ки дуздӣ содир кардааст. телефон мегирам итаги сони барам хезам маст будам барам соли гиром мондам.
аз хатои гузашта сабақ нагирифтан ҳамчун ҳолати вазненкунанда барои нафароне мебошад ки қаблан ҷиноят содир карда оқибати амали худро медонистанд. Милитсияи шаҳри Конибодом нисбати тамоми пештар судшудаҳо ва доғи судидоштагон ба таври ошкоро ва ғайри ошкоро бурдани корҳои назоратиро муҳим шуморида тадбирандешӣ менамояд. ба ҳамин монанд кормандони шӯъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров муваффақ шуданд дар аввалин лаҳзаи содир кардани ҷинояти дуздӣ дар ҳудуди ноҳия пеши роҳи бадкирдории шаҳрванд маъруфи Садриддин соли таваллудаш 1997 истиқоматкунандаи ноҳияи Ёвони вилояти Хатлонро ки таҷрибаи якчандкаратаи дуздӣ дораду дар асоси Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв ба озодӣ баромадааст гиранд. Гумонбаршуда санаи 1 август ғайриқонунӣ ворди манзили истиқоматӣ воқеъ дар кӯчаи ҳофизи ҷамоати диҳоти Ҳайдар Усмон гашта бо арзиши 40 000 сомонӣ ҷавоҳироти тиллоии соҳибхонаро тасарруф кардааст. оқибати такрори бадкирдорӣ роҳи гумонбаршуда маъруфи Садриддинро боз ҷониби маҳбасхона тахту ҳамвор намуд. аз тарафи нозирони минтақавӣ шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд силсила дуздиҳое ошкор гардид ки гумонбар дар содир намудани он дузди гузаро бо собиқаи 5 каратаи доғи судӣ бо ҷурми дуздӣ мебошад. шаҳрванд Ғафуров Салим Абдусатторович соли таваллудаш 1986 истиқоматкунандаи ноҳияи Шоҳумансури шаҳри Душанбе соли равон дар асоси Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв ба озодӣ баромада бадрафториашро дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд такрор намуд. дуздии дучархаву телефон дар ҳудуди бозори Панҷшанбе ва тасарруфи дучархаҳои дар саҳни биноҳои истиқоматӣ гузошташуда ба Салим Ғафуров нисбат дода мешавад ки милитсия зимни баррасии аризаи ҷабридаҳо ошкор намуд. баъди айодати наздикон ва ҳамагӣ 1 моҳи дар озодӣ қарор доштан басандагӣ намуд ки гумонбаршуда одати ҷиноятпешагиро такрор ва 4 лаҳзаи дуздӣ содир намояд. принсипи инсондӯстӣ қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ки тавассути қонуни навбатии афв татбиқ гардид имконият дода буд ки Салим Ғафуров пеш аз муҳлат аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод шавад, аммо такрор намудани одати бад ӯро боз паси панҷара овард. аз рӯи далелҳои дуздӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз шуда аз тарафи нозирони минтақавии милитсия чорабиниҳои санҷишӣ нисбати гумонбаршуда идома дорад. идомаи барнома. дар ин бахши барнома оид ба коргузории милитсия дар самти боздошти фолбинҳо маълумот медиҳем. ёдовар мешавам ки муборизаи милитсияи суғд бар зидди машғулшавандагони фолбинӣ идома дорад ва ин мавзӯъ пайваста дар барномаи мо инъикос хоҳад ёфт. нозирони минтақавии милитсия дар ноҳияи Спитамен дар самти бениқобсозӣ машғулшавандагони фолбинӣ мунтазам корбарӣ намуда дар баробари таъсиррасониҳои ҳуқуқӣ нисбати ҳуқуқу вайронкунандагон оқибати гумроҳкунанда доштани эътимоду боварӣ ба ин гуна хизматрасониҳоро ба аҳолӣ мефаҳмонанд. масалан шаҳрванд Қушматова Баҳрӣ соли таваллудаш 1966 истиқоматкунандаи деҳаи Куркати ноҳия барои такроран машғул шудан ба сеҳру ҷоду ва фолбинӣ боздошт карда шуд. гумонбаршуда ҳарчанд қаблан барои машғул шудан ба фолбинӣ ва кирдорҳои мардумфиребона нисбаташ бо моддаи 482 кодекси ҳуқуқу вайронкунии маъмурӣ ҷазо дар намуди ҷарима татбиқ гардида буд, вале ислоҳнопазир боқӣ монда ба хизматрасониҳои дуруғини фолбинӣ машғул шудааст. кирдори содирнамудаи номбурда тибқи талаботи моддаи 240 иловаи 1 кодекси ҷиноятӣ бандубаст гардид. аз баҳри чунин кор баромадам. минбаъд барои умуман машғул нашудан кӯшиш хоҳам кард. ҳамзамон дар давраи сипарашудаи соли ҷорӣ муайянсозӣ ва боздошти 4 нафар касби фолбинию дохониро пеша намуда натиҷаи ин самти фаъолият аст ки дар шӯъбачаи ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Спитамен ба қайд гирифтанд. шаҳрвандон Қудрат ва Рӯзибибӣ соли таваллудаш 1953, Абдухолиқова Нуринисо
усанбаевна соли таваллудаш 1966 истиқоматкунандагони ҷамоати деҳоти Турсун Улҷабоев, Бердибай ва Зарина Фозиловна соли таваллудаш 1987 истиқоматкунандаи шаҳраки Навкат, Эшмат ва Фирӯза Нуруллоевна соли таваллудаш 1983 сокини ҷамоати деҳоти Куруши ноҳияи мазкур аз машғулшавандагони фолбинӣ ва сеҳру ҷодугарӣ бо услубу равияҳои хос мебошанд, ки аз хизматрасониҳояшон бо пардохти маблағҳои пулии муайян сокинони ноҳия истифода мебурданд. тавассути қурғошим бо роҳи дуохонӣ дили афтодаро мебардоштам. баъди ҷалб гардидан ба ҷавобгарӣ хулосаи зарурӣ баровардам. машғулшавандагони фолбинӣ худро ҳамчун чорасоз муаррифӣ карда бо истифода аз ҳар гуна ашё ҳаракатҳои мардумфиребонаро иҷро мекунанд ва ин касбро ирсиву меросӣ дониста ба қонуншиканӣ роҳ медиҳанд. таъкид менамояд милитсияи ноҳия, ҳолон ки аксари қуввайронкунандагон зиндагии пуркамбудӣ доранд. барои оромиши рӯҳу арвоҳи гузаштагон дар чӯбчаҳо пахта гузошта меафрӯхтам. хато ва хурофотӣ будани амали худро фаҳмидам. нисбати шаҳрванд Ғоибова Шаҳноза Обидовна соли таваллудаш 1986 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Сарбанди ноҳия бошад, барои истифода бурдан аз хизматрасонии фолбинӣ парвандаи маъмурӣ тартиб дода шудааст. ном бурда барои дарёфти гарданбанди гумшудаи тиллоияш пойбанди ақидаҳои хурофотӣ шуда ба фолбин муроҷиат кардааст, аммо натиҷа ҳамон гардид ки маблағи нақд аз даст диҳад. бо тавсияи шиносҳо барои пайдо кардани гарданбанди тиллоии гумшудаам аз хизматрасонии фолбин бо пардохти 200 сомонӣ истифода кардам, ки бенатиҷа анҷомид. корбари милитсияи ноҳияи Спитамен дар самти бениқобсозии машғулшавандагони фолбинӣ идома дошта, давоми 7 моҳи сипаришдаи соли 2026 15 ҳолати машғул шуданд ба фолбинӣ аз тарафи милитсияи ноҳия ба қайд гирифта шудааст. ба кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Бӯстон низ муяссар шуд як ҳолати ҷиноятӣ, яъне баъди татбиқи ҷазои маъмурӣ такроран машғул шудан ба сеҳру ҷоду ва фолбиниро ба қайд гирифта нисбати содиркунанда шаҳрванд Акҷигитова Мамлакат Маматовна соли таваллудаш 1970 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Навбаҳори ноҳияи Мастчоҳ муваққатан истиқоматкунандаи шаҳри Гулистон бо дастрасии талаботи моддаи 240 иловаи 1 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз намоянд. bir marta ushlagan bo'ldi. ба хатогии худ иқрор мебошам. ҷалб гардидан ба ҷавобгарӣ чашми маро кушод. дигар такрор нахоҳам кард. Boshqa bu ishlar qaytarilmaydi. гумонбаршуда моҳи майи соли равон ба ҷавобгарӣ маъмурӣ ҷалб гардида ба худ хулосаи зарурӣ набароварда санаи 1 август дар ҳудуди шаҳри Бӯстон фолбиниро такрор ва ба мизоҷи шартӣ бар ивази маблағи пулӣ хизматрасонӣ намудааст. дар хотир бояд дошт, ки амалҳои фолбиниву ҷодугарӣ касеро муваффақ накардааст ва нахоҳад кард. машғул шудан ба фолбинӣ ва ё истифода аз чунин хизматрасонӣ танҳо оқибати гумроҳкунанда дораду халос. ҳангоми баргузории тӯю маъракаҳо на ҳама вақт талаботи муқарраршудаи қонунгузорӣ ривоя мешавад. дар саҳифаи навбатӣ барнома коргузории нозирони минтақавии милитсия дар шаҳри Старавшан дар самти ошкорнамоии ривоя нагаштани талаботи қонуни танзим инъикос меёбад. милитсияи шаҳри Старавшан пайваста ҷиҳати риоя шудани талаботи қонун дар бораи танзими ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон кӯрбарӣ намояд, ҳамоно ҳолатҳои қонуншиканӣ муайян мешаванд. нозирони минтақавии милитсияи шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Старавшан ин навбат боз се ҳолати риоя накардани қонуни танзим ҳангоми маъракагузаронӣ дар ҳудуди маъмуриро ошкор намуданд. ду ҳолати он ба маросимҳои алоқаманд ба тӯи домодию арӯсӣ мебошад. санаи 4 август соати 19 шаҳрванд Саъдиев Бароҷон Фарҳодович соли таваллудаш 1995 истиқоматкунандаи шаҳри Старавшан дар тарабхонаи Замзамӣ ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди саховати ободкори шаҳри мазкур зиёда аз 40 нафар меҳмонро дар ҳуҷраҳои алоҳидаи тарабхона ҷойгир намуда бо оростани дастархони тӯёна ва пешниҳоди 3 намуд таом маъракаи арӯсталабони хоҳарашро гузаронидааст. дар баробари ҷалб гардидани соҳибмаърака ба ҷавобгарии маъмурӣ бо қисми 3 моддаи 481 кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон
ҳамчунин роҳбари тарабхона соҳибкор маъмуров шералӣ иномович соли таваллудаш 1981 истиқоматкунандаи ҷамоатии деҳоти гули сурхи шаҳри Истаравшан низ барои пазируфтани фармоише ки қонуни танзимро вайрон мекунад ва фароҳам овардани шароити баръало хилофи қонунгузорӣ дар асоси талаботи қисми 4 моддаи 481 кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ ба ҷавобгарии маъмурӣ ҷалб гардиданд. дар ҳолати мазкур соҳиб маърака сархати 3 моддаи 12 вобаста ба тӯи домодиву арӯсӣ ва роҳбари тарабхона сархати 2 моддаи 17 қонуни танзим тартиби хизматрасонӣ дар ҷашну маъракаҳоро вайрон карданд. инчунин дар доираи чорабиниҳои назоратӣ дар минтақаи хизматӣ нозири минтақавӣ муайян намуд ки шаҳрванд акбар аҳроров соли таваллудаш 1966 истиқоматкунандаи деҳаи якабоғи шаҳри Истаравшан дар манзили иstiqomatiyаш маросими таваллуди набераашро бо оростани дастархон ва додани зиёфат бо иштироки зиёда аз 15 нафар меҳмонони берун аз доираи оила гузаронидааст. 18 сол ба раҳои дура тайкара аллакай сурати ина веҳ ҷаҳон медонад ман зенои калонаш гирам барои нодида гирифтани талаботи дар моддаи 11 қонуни танзим пешбинишуда ҳуқуқи вайронкунанда тибқи талаботи моддаи 481 кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ ба ҷавобгарӣ ҷалб карда шуд. ин ҷо расидем ба интиҳои барномаи имрӯза. риояи қонуну тартибот тавсияи ҳамешагии милитсия ба шаҳрвандон аст, зеро риоя ва эҳтиром ба қонун кафили осуда зистан ва муваффақияти зиндагист. ҳайати шахсии милитсияи суғд ба шумо комёбӣ ва саодати зиндагиро таманно дорад. то дидори навбати хайр.